намояндагии минтақавии бонки миллии Тоҷикистон дар Хуҷанд хабари боздошту фишор болои бархе аз мақомҳои бонки Эсхатаро ғайривоқеӣ ва беасос арзёбӣ намуд. Масъулон мегӯянд, ки дар бонки Эсхата чун дар чанде дигар бонкҳои кишвар ҷойивазкунии кадрӣ ҷараён дорад. Рӯзи 8 январ дар суҳбат бо радиои Озодӣ Зебо Сираева, муовини сардори намояндагии бонки миллӣ дар Хуҷанд гуфт, тағйирот дар бонки Эсхата бо хости шӯрои нозирони ин ниҳоди молӣ сурат мегирад. Зимнан тибқи иттилои манобеи наздик ба спитамин бонк ҳафтаи гузашта сардори нави раёсати ин бонк ба коргарон муаррифӣ шуд. Исми раҳбари нави ин муассиса нашр намешавад, вале ба гуфтаи кормандон раҳбари нав як кадри ҷавон аст. хонум Сираева афзуд, бонки Эсхата яке аз бонкҳои камшумор дар Тоҷикистон аст, ки аз 2 соли буҳронӣ беосеб ва бофоида берун омад. аз замони таъсис дар соли 1993 раҳбарии ин ниҳоди молиро Хуршед Носирови 47 сола бар дӯш дорад. ҳамакнун ҷойивазкунии кадрӣ гирди номи ӯ мегардад, ки ӯро аз мақоми аввал куҷо хоҳад бурд. ин дар ҳолест, ки бинобар хабарҳое, ки ахиран миёни сокинон мечархад, гӯё раҳбари раёсати бонки Эсхата ҳамроҳи чанд мақоми дигар бо маҳрум шудан аз ҳаққи фаъолият дар бонк аз кор барканор гардиданд. мақомҳои дигари ин бонк зери фишор қарор доранд ва эҳтимол дорад рақибонашон, ки аз онҳо ҳам ном бурда намешавад, онҳоро аз бозор берун кунанд. иддаое, ки ҳам намояндагии бонки миллӣ ва ҳам аз бонки Эсхата имрӯз дар суҳбат бо радиои Озодӣ қатъиян рад карданд. Мирзо Иброҳимов, раҳбари бахши маркетинг ва рушди бонки мазкур гуфт, онҳо бо низоми пештара кор мекунанд. ӯ афзуд, ки хабарҳо дар атрофи бонки Эсхата бар гӯши онҳо низ расида, тасмим гирифтанд рӯзҳои наздик дар ин бора маълумоти муфассале пахш кунанд ва қазияро шаҳр бидиҳанд. ба қавли ӯ, тағйироти кадрӣ дар ин ниҳоди молӣ чун анъана ҳар сол баъд аз натиҷагирӣ аз соли гузашта анҷом мегирад. имсол низ интизор доранд ҷойивазкунии навбатӣ то охири моҳи январ анҷом хоҳад гирифт. вале талоши суҳбат бо худи Хуршед Носиров, сардори раёсати бонки Эсхата, бенатиҷа буд. рӯзи душанбе 8 январ дафтари маркази хидматрасонии бонки Эсхата дар Хуҷанд ба рӯи муштариёнашон боз буд ва кораш чун рӯзҳои муқаррарӣ идома дошт. дар ҳамин ҳол, тибқи иттилои як манбаи муътамад, дар остонаи соли нав Хуршед Носировро барои суҳбат ба бонки миллӣ дар душанбе даъват карданд. ҷузъиёти ин диду боздидҳо феълан пахш намешавад. зимнан масъулони бонки хусусии Эсхата, яке аз 4 бонки бузурги тиҷоратии Тоҷикистон, ки ба фарқ аз дигар бонкҳо вазъаш мӯътадил ба назар мерасад, мегӯянд, маҳз таъсиси шуъбаи идораи хаффо дар соли 2000 ин бонкро аз буҳрон эмин дошт. ин бонк дар саросари шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон беш аз 300 намояндагиву марказҳои хидматрасонӣ дорад. бонки Эсхатаро соли 1993 дар маркази вилояти Суғ ба ҳайси бонки тиҷоратӣ таъсис доданд ва соли 1994 иҷозатномаи фаъолияти бонкӣ ба даст овардааст. ин ягона бонкест, ки дафтари марказиаш дар шаҳри Хуҷанд ҷойгир мебошад. бонки аврупоӣ бо сохт ва рушд аз саҳомони бузурги он ба шумор меояд. саҳомони аслии бонки хусусии Эсхата оилаи Носирово ба ҳисоб мераванд. ин бонк дар саҳифаи расмиаш навишт, ки дар соли гузашта мизоҷонаш аз пасандозгузорӣ 40 миллион сомонӣ суд бардоштаанд. худи бонки Эсхата дар соли 2017 наздики 33 миллион сомонӣ фоида гирифт, ки ҳудуди 75 миллионаш ба андоз рафта, беш аз 25 миллионаш чун фоидаи соф дар хазинааш ворид шуд.